ассалому алайкум, дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Хосият, Шаронский мастери ширкати Атоми. Дӯстони азиз, мехоҳам дар бораи ширкат имрӯз шумода маълумот диҳам. Ширкати Атоми корейская компания дар Корея таъсис ёфтагӣ аст соли 2009. Нигоҳ кунед дар муддати кӯтоҳ чӣ қадар давлатҳода ширкати Атоми кушода шудагӣ. Ма рӯйхатша мемонам, метавонем бинем. Ва ин ширкат аввал бозорҳои Амрико, Аврупода аввал клиентҳои худша ёфтагӣ ва дар ӯ бозорҳо осон нест ворид шудан. Шумо медонед ки ҷода маҳсулоти беҳтарина мисол истифода мебарам, чӣ қадар лабораторияҳо мегзарам, ҳама стандартҳо бояд мутобиқат кунад ки дар бозорҳои уҷа роҳ ёба. Ва ба ҳамин хотир ҳамун тараф сар карда соли 2018 Россия омадагии ширкат. Айни замон Тоҷикистон дар навбати кушода шавиад. Бояд ки Озарбойҷон кушода мешуд, валекин Тоҷикистон тавароавороташ зиёд шуд. Мо дар муддати кӯтоҳ зиёдаи 50,000 нафара регистратсия кардем. ғайри регистратсия ин нафарҳо маҳсулоти дар коришона харидорӣ кардан. Фурсат ҳаст ки дар ширкат регистратсия шавед. Барои регистратсия дар ширкати Атоми барои гражданинои Тоҷикистон синни соли ай 20 боло ва пластикови паспорт ва рақами телефон ҳатмия. Бе ҳеҷ чизо шумо регистратсия шудан наметавонед. Агар гражданинои Россия бошед, ай 18 боло. Барои ҳамкорӣ шумо метавонед рақамҳои мо нависед ва ояндаи наздик мо як серия видеоҳо танҳо дар бораи кор дар ширкат ва маҳсулотҳои ширкат барои шумо тайёр мекунем.